манзура саидова ба кадом хотир касби санъатро пешаи худ кард? салом дӯстонам, имрӯз мехоҳам саргузашти талхи манзураро ба шумо қисса кунам. ӯ ба шаҳри туркия ба меҳмонӣ меравад. бо нафари он ҷо шинос шуда оила барпо мекунаду соҳиби ду фарзанди нозанин мешавад, яке самира, дигаре сартан. солҳои сол онҳо зиндагӣ карда хушбахт буданд. ҳангоми манзура мехост ба аёдати модар ба тоҷикистон биёяд, шавҳараш ба ӯ виза мегираду ҳамроҳи духтараш самира онҳоро равон мекунад. намедонам бо кадом сабаб чанд рӯз қабл модари шавҳараш ба ӯ занг мезанаду хабари нохуш мерасонад. манзура, шавҳарат дигар намехоҳад бо ту зиндагӣ кунад. аллакай ӯ занг гирифт. манзура ин гапҳоро шунида чанд муддате ба ком меафтаду ӯро ба беморхона мебаранд. аз байн 10 сол мегузарад. то ҳол манзура лабонаш хандаро надидааст. ҳамеша бо ашку бо ғам суҳбат мекунаду оби дидааш беист мерезад. дар ҳақиқат зиндаҷудоии модару фарзанд мушкил аст, дӯстонам. мегӯяд ба ҳамин хотир санъаткор шудаму мехоҳам фарзандам маро бинаду наздам биёяд. манзура дар аввал як сурудро пешкаши мухлисон гардонид. бовар дошт ки фарзандаш ӯро мебинад. дар ҳақиқат фарзандаш тамошо кардаву бо кадом шумораи танҳо як садои худро ба модар равон кардааст. модар, салом, хуб ҳастӣ? баъд аз ҷавоби модар дигар ин шумораи телефон хомӯш шуд. вақте рустам ба ӯ боз ҳам савол дод: манзура, боварӣ дорам ин барномаро фарзандат тамошо мекунад, чӣ гуфтаниҳо дорӣ? бо гирьяву бо алам бо забони хориҷӣ ба фарзандаш чунин суханҳо гуфт: сарканҷон, туро беҳад дӯст дорам. туро зиёд ёд кардам. дарди дили ман, ашкҳои ман ҳамаш аз хотири ту аст. боварӣ дорам як рӯз меоӣ, сартанҷон. зиёд ёдат кардам туро. зиёд ёд кардам туро. бӯи туро ёд кардам, фарзандам. мехоҳам туро оғӯш гирам. ту писари ягонаи манӣ. туро ман ба воя нарасондам, вале дар дилам бо пур аз муҳаббат туро ҳар дақиқа калон карда истодам. ту писари худамӣ, фаромӯш насоз, илтиҷо мекунам. боварӣ дорам ки як рӯз меоӣ, сартанҷони модар. манзураҷон, мо ҳамеша даст ба дуо мебардорем ки фарзандат боре ба аёдатат меояду ҳамеша бо ту мемонад.